арзиши маводи сӯхт дар аксар кишварҳои ҷаҳон ба таври бесобиқа поин рафт. Сабаби асосӣ коҳиши босуръати нархи нафт дар бозори ҷаҳонӣ ва коронавирус гуфта мешавад. Аммо дар Тоҷикистон вазъ дигар аст. ба фарқ аз кишварҳои дигар ин ҷо тағйирот дар нархи сӯзишворӣ чандон чашмрас нест. Таи чанд рӯзи охир дар бензинфурӯшиҳои шаҳри Душанбе нархи сӯзишворӣ то 40 дирам поин омад. Шояд яке аз сабабҳои бо хотири он бошад ки дар Тоҷикистон бештар ин бо шакли сунъӣ идора карда мешавад, яъне табиӣ нест, вобаста аз истеҳсолот, муносибати пул ва сиёсати пули молӣ нест. дар баробари бензин нархи солярка ё сӯзишвории дизелӣ ва ҳам газ дар кишвар каме арзон шуд. Ронандаҳо махсусан таксиронҳо дар шаҳр мегӯянд хеле кам, аммо ин тағйиротро ҳис карданд. Чивай Газпром заправка мекунем 10 дирам арзон шудаги. 8 10 буд, ози 8 сом шудаги. Ҳамин солярка ё бензин? Солярка. Аво хай боз арзонтар шава барое ки доллар қимат шуда барои ҳамин. Ози набошад чанд сум аст? Ози 670. мегӯянд бо арзон шудани нархи сӯзишворӣ қимати маҳсулот дар бозори хӯрокворӣ ҳам поён меравад, вале ба гуфтаи коршиносон амалан дар Тоҷикистон вазъ баръакс аст. нархи ҳама гуна маводи ғизоӣ дар бозорҳои Душанбе рӯ ба болоравӣ аст. килои картошка дар 2 ҳафтаи ахир аз 4,5 то ба 5,5 сомонӣ расид. пиёз 4 сомонӣ ва арзиши як халта орд аз 205 то ба 240 сомонӣ баробар шудааст. агар қаблан тоҷирон як сабаби болоравии нархро ба қимат шудани нархи маводи сӯхт рабт медоданд, ҳоло бештар баста будани марзҳоро далел меоранд. лекин аҷиб дар он аст ки арзиши ғизои ниёзи мардум, арзиши маҳсулотҳои ниёзи мардум аввалин дараҷа дар бозорҳо то 20% боло рафтааст. ба фарқ аз кишварҳои ҳамсоя, мақомоти Тоҷикистон мегӯянд дар кишвар ягон ҳолати сироятёбӣ бо коронавирусро сабт накардаанд. дар кишвар ҳолати карантин ва ё ҳолати фавқулода ҳам эълон нашудааст. бинобар ин ба бовари таҳлилгарон коҳиши талабот ба маводи сӯхтро набояд интизор шуд. дар кишвар ба эҳтимоли зиёд нархи сӯзишворӣ чандон тағйир нахоҳад кард.